салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтарако бозам навори имрӯза ҳаст. Паплинои дубайскира аксия кардагем, аксияи тобистона. Духтарако ина харидорони муҳтарам ватсап қати кор мекунем. Сурған духтаро метим касе доставка мехо, марҳамат барои доставка ватсап да нависен. Духтарако иёра 120 буд, 150 ам буд. Ҳози аксияда сар додам 100 сомонӣ кардам. Духтаро паплинои анам хеле бабичкаи сер санги материалошон беҳад хушрӯ, ҳам доиде ҳам дубайский 70 сомон. Духтаро ниша бинен чихе хушрӯ. Духтаро сер санг 110 буд, 100 сомон кардагим. Чизе ки ҳоз дар навор дидаи судай анамиё ҳамаш 100 сомон. Духтаро нуқта ба нуқта, точка ба точка нишон додан наметонам, гуфта наметонам, барое ки бор бисёр ай. Духтаро дар аксияи тобистонамон духтаро дер накунед. Духтарако ина 90 сомонӣ, 90 сомонӣ, 90 сомон, 100 сомон, 90 сомон. Духтаро 90 сомонӣ. Чизе ки 90 гуфтам дар гӯштон гире. Нигоҳ кунед духтаро, хушруги паплина бесангшам дорем. Аксияда 50 сомон кадагим. Духтаро мана 100 сомон. Духтаро ина 100 сомон. Духтаро 100 сомонӣ. Духтаро 100 сомон, ина 100 сомон. Духтаро дута расетка дорем, бесангам дорем. 50 сомон бесанг, сандор 100 сомонӣ. касе успед кард аишис бефақат бесанг дорем. 100 сомон. Духтаро 100 сомонӣ, 100 сомон. Духтарако ай 100 сомон гӯя ҳушам мекана. 100 сомонӣ. Духтарако ина духтаро 100 сомон, 100 сомон. Короче рияди 100 сомон ай. ина духтарако материала хушругиш да гап нест. ин материалш ҳам мягким лоими хушра чанди гӯи 100 сомон. Духтарако аксияи калон дар ипекои доинг. Духтаро 130 сомонӣ бомба шок цена. Духтаро и хеле ҳар вақт намешавад. 130 сомон, 130 сомон. Духтаро бирӯзови ҳар рӯз мепурсем. бесангшам дорем. Духтаро 90 сомонӣ. ина духтаро бесанг 90 сомон. сангдора духтаро аксия кардем 130 сомонӣ. 130, 130 духтаро 130, 120 сомон. Духтаро 4 та расветка дора. Духтаро 130 сомон, 100 сомон, 100 сомон. Мультик 3 та расветка дора. Розишам дорем. Духтаро марҳамат. ина духтаро 100 сомонӣ. тигровка 5 та расветка дора. 100 сомон, 100 сомон, 100. духтаро хушрима 100 сомон, 100 сомон. фиолетовичам дорем, бесангшам дорем. 50 сомон, 100 сомонӣ. духтаро 100 сомонак, 100 та 1 сомона. ина духтаро 100 сомонӣ. ина духтаро 100 сомон, 100 сомонӣ. духтаро хушрӯима аи дигар арзон намеша. 100 сомон. белмандо 130 сомон. духтаро 100 сомон. духтаро бозам 100 сомона, 100 сомона. Вау, паплинакои мягкие материалошон хушрӯак. 100 сомонӣ. духтаро мана духтаро 100 сомон, 100 сомон. сурат надорам. видеоро дар ютуб бибинед, скринк нероӣ кунед. кадомеш набоша мегӯм нест. духтаро хушрӯима сурат напурсе, хоҳиш мекунам. духтаро ин паплина диди инами чиза ма роид мекунад. ягон чиз дигар не. бахшиш дарам пеши навори телефона чангшам мегирем ки безепти 100 сомонӣ. духтаро итальянский. духтаро бовар кунед сангдош ҳамон аввал 150 буд, овардем 100 сомон кардам. бесангша духтаро 55 сомон кардам. ба зарар натим 55 сомон метим бесангша. итальянский материалш ҳам хамяхке. аввал да 90 буд, 70 кардам, аксия кардам. ҳозир 55 сомон кардагим. духтарако ина харидорони муҳтарам марҳамат. нигоҳ кунед вибр беҳад калон. ҳозир ма бесангора нишон метим. ина духтарако 130 сомонак, 130 духтаро 130. ина кабуд сабз сери дора. 130 сомон. бесанг 90 сомонӣ. духтаро хушрӯима 50 сомон. 60 ба донада. ҳози обдовию донаш яхелаш дега. лекин духтаро хушрӯима ай сета зиёд заказ мегирем. 50 сомонӣ кардагим. 50 сомон, 50 сомон, 50 сомон. бо 50 сомон 90 сомон. духтаро расветкош ҳастай. 50 сомон. духтаро хушрӯима ина духтаро 50 сомонак. ай сета зиёд заказ мегирем. духтаро сета 650. марҳамат ман хола. ина духтаро 60 сомон метим. ипека аз монҷада навор кардам. шиша короче санг доша бесангаш 4 расветка дорам. 100 сомон. бахши 60 сомон и буд. Сангдоша 120 гуфтам.
духтарои хушрӯи ма 50 сомон касе мегира ина 50 сомон духтаро 50 сомон доинги гал сакаки хушрӯак духтаро 50 сомонӣ фақат ай ҳами ватс ай ютуб гирен скрин кне рӯи кне духтаро 50 сомон ина модарона фиолетови 50 сомон духтаро 50 сомонӣ ина духтаро тигра бесангаш сангдоша навор кардам 50 сомон 50 сомон духтаро инҷа пардем 50 сомон тигр се расветка касе успетка 50 сомон мегира кам мондаги духтаро мультикора нишон додам сангдоша бесангшан се расветка дорем 50 сомон духтаро ина мультика розвиш мо ерда пакет ҷамъ карда будем нигоҳ кунед 50 сомон 50 сомон се расветка дора духтаро тигровка 50 сомон духтаро ина духтаро 50 сомон бо ина ранги сирхаки гил майда дорем 50 сомон духтаро духтарако тигракои майда мепурсен ина 3 метр 50 сомон дастафка айсета зиёдай дастафка тамоми шаҳри россия дорем почта қатъиян борои мекунем духтаро маълумоти пуррара ман дар шумо дар вай метим дар ватсап худам суруға духтаро бозори Кормон нолавои дарвоза якум қатор ҳафтум сектор 22 контейнер ай сета расветка дорем духтаро ниям 50 сомона се расветка дигаша нигоҳ кунед ҳар расветкаша нишонтиям розви кабут я ранги дигаш тамом шуда чи айна ина 50 сомон духтаро хаятек дорем духтарако кам мондаги касе успет кард харидорӣ мекунад 50 сомон нира гуфтам аз бесангаш ҳастай ё закастонай ина духтаро 50 сомон материалш ҳам хавсака ки хушрӯе ки ина закияра розвиш 50 сомон ина 50 сомон духтаро ин ёра 50 мондам се та расветка дора духтаро итальянске материалш мулоима ки хушрӯе духтаро ина духтаро 50 сомон 55 сомон ҳамеро 55 гуфта будам духтарако анамин 3 метр 50 сомон ҳаме видеоро ба хотири вайш кардагим хай папинам нишон додан як духтарак ай шаҳри Новосибир ростигап рақамош намедам охираш 83 89 буд ба хиёлам 10 таам хели папини гулмайдаам хели имина кабудор имина иране кабутиам хели гулмайдача дора пуша 50 фулша платит кадаге хоҳиш мекунам агар видео маро тамошо карда истода бошен дар ватсапи ма бинависен номери ахираш да ҳама қамет вай мекунам нест контакти ма бисёр ма 3000 контакт дорам надорум духтарак хоҳарҷони ширин пула платит кардагин даядум ҳастай 420 сомон платит кардагин бортона нагирифтен хоҳиш мекунам бинависен духтаро бортона дастафка кунам ёки биён айн аз ай бозор ай точкам бигирем ба бариди хоҳарҷони хушрӯ бовар кунед ҳар рӯз шабрӯз да фикремем ки қариб 2 моҳ мешава пул платит кардагин бора гирифтагин нестай 420 сомон платит кардагин номери охираш 83 89 ё 89 83 буд хоҳарҷон барои ҳама эълон кардам мақсад ки ватсапда ҳатман бинависен духтарако ина 70 сомон буд нархи пешинаш ҳозир 60 сомон 90 сомон 90 сомон ипекай духтаро ипеки дои ина 90 сомон 90 сомони духтаро 90 сомон ина сери бовай дорем салатве духтаро я нишон додам неш духтаро 60 сомон ина динаму дорем ай 90 сомони 3 метр духтаро